Ассалому алейкум бародаро похаро, иншалло ки ҳама каса хубе. Хостам баъди суханони ҳазрат я 4 сухан дига бизанам барои баъзе ҳами ҳоҷиё ва барои баъзе ҳами ришмоно ва барои баъзе ҳами духтаракои сатркун. Ба худо баъзеё ҳами ҳоҷӣ биданам пазор карде ва ришам пазор карде ва сатрам пазор карде. Ман айтан ягон кас гап намезанам. Айтани худам гап мезанам, ягон гап пасти биланд бизанам бахшиш калом. 13 сол шуда ҳамиҷаем бисёриёта дидем. Яхе ҳоҷиё даҳкарата ҳаҷ мераванд меёянд бо ҳам мошенникӣ, бо ҳам ҳаромхӯрӣ, бо ҳам фанкунӣ. Яхе инсоно 5 вақт намозша мехунанд, ай боло ҷои намозшон хеста фикраш да фанкунӣ як аз дигар. Баъзеам бачаҳо ёше гӯш кунед, риша вақте монди синат мегеку, синат мегем. Ҳамин сината ки баҷо оварде фарчам баҷо биёре, 5 вақт намоза бихунед. Риш барои дарин дискотекаҳо нестай. Риш барои бевабозӣ то нестай. Риш барои пазор бидани дига бародарои исломӣ нестай. Ҳамаро шарманда кардаги баъзиё. Ҳамин асоби ҳам бачаҳо ёш. Ба худо қасам. Баъзе ҳам духтаракорам сатра мекунед гӯш кунед да. Ҳамин шуморо май худо бутарсе. Сатра мекунед баъзиё да дарин каляное. Баъзиё як корое мекунед ки нами сарличо ва кунличо ҳам коро намекунанд. Ай Аллоҳ бутарсе. Бисёре баъд оз гап занам ба меган ин муло шудай. Муло нашудай, просто мо чизеро ки мебинем, медонем, барои ҳамуқа мегем ту ки ай Аллоҳ бутарсе. Апа охарое ки сатр мекунанд да ҳақиқатан меёра пазор накунед. Бародарое ки риш мемонанд, сината баҷо меёранд, фарзора баҷо меёранд, меёра пазор накунед. Ҳамин гудакои 2 рӯзаи 97 98 оқи падаро гӯш кунед. Риша монди дарин дискотека надуру. Пазор накун. Миллата пазор накун, ислома пазор накун. Просто як гап мегум да. Ислома истифода набаре. Аллоҳи меҳрибон ҳамаи мо шуморо ҳидоят кунад. Салому алейкум. Салому алейкум бародарони азиз. Иншалло ки ҳама каса хуб ҳастед. Чихеле ки мебинем мо дар метрои Тёплистан қарор дорем. Шавои Алматида 4 этажда Азия ҳиҷомада. Чихеле ки мебинем акои мо меҳмон шудага дар ҷо мо ҳиҷомашон карде. Машаалло беҳтарин хуняка буромада. Акаҷон чихеле сехта. Бачаҳо да чӣ гуфтани? Не бародаро, марҳамат кунед, иншалло мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Мо 10 банка мезанем бародарон азиз. Ранги мақсад иҷа дар мекуна, уҷа дар бизанем хел не, ҳамин 10 банка мезанем иншалло ки точка дура ба худаш ҳамаҷода иншалло ки фоидаш мераса. Ва баъдан чихеле ки мебинем яккаи дигаримон ай бочка биромад массаж кардем, дам гирифтеста. Чихеле акаҷон худат? Массаж, пассаж, бочка чихеле гузашт? Ина бародарон азиз, чихеле ки мебинем 10 банка задаги макара оз иншалло ки ҷоҳошона бигиран ҳиҷомаша сар мекунем ба хости Аллоҳ. Дамо чи аст бародарон азиз? Фитабочка аст, баъди фитабочка сенам массаж, баъди массаж банка мезанем, хун мегирем. Ва мислим яка кадомет ки ҳиҷома кунем, марҳамат ина номеро зам бизанем пешаи мадонатон, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Бохи дар панел бошед то видеоям дар. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.